Биёи ку. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳама каса хуш омадем, дӯстони азиз. Дураи ватан, якум лайк. Зинда бошӣ, хоҳарҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хоҳарҷон, хуш омадӣ. Дим лайк. Ассалому алайкум, сози, хуби, очаҷон? Алҳамдулилло, созум, хубум, худо ба шукр. Бачаҷон, ту соз на, саломатиёт хуб? Самира, ҳу, шаби ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Аз шумо низ, хоҳарҷон, аз шумо низ ба хайру шодӣ бошад, ба хурсандию ба ханда бошад. Хоҳарҷони азиз, хуш омадӣ як бор дига. Салом, сағира галаҳо, манам омадам ина. Хуш омадӣ, Самираҷон, қадамотон болои дида. Самира, чӣ хел, соз, фарзандакот созам? Хуш омадӣ як бор дига, хоҳараки азизам. Самира, коти тоҷикӣ худмон омадӣ бо дураи ватан мега. Дӯстон, шаботон ба хайру шодӣ бод мега. Аз шумо низ, бачаҷон, ба хайру шодӣ боша. Ҳо, апаҷон, Самира мега, раҳмат, шоми шуморам ба хайру шодӣ бошад. Дураи ватан мега, апа, ман миём ҳози бо е, гап нест. Апаҷон, ман соз, хоҳараком созан, чӣ ҳолак дорен? Алҳамдулилло, хоҳарҷони азизи гиромӣ, қадрнокум, худо ба шукр, созам, нағзам, худо ба шукр. Ай худакат пурсам, фарзандакот созам, хеши тавор, падару модар, ҳама каса хубанд? Салом, ғарибон. Ва алайкум ассалом, олами мусиқӣ, додарҷон, хуш омадӣ. Меҳроб ҳам ҳаст, чи меҳроб хастасадо, хастасадо. Ассалому алайкум, Меҳроб. Ва алайкум ассалом, додараки апаш, хуш омадӣ. Очаҷон, дар як дар Тикток як видео партофтам, 40 лайк ва чи Тикток ахте, бачаҷон, ба пеш, мошалло, табрик. Чор лайк, чата намебинам, марам мебини, апа? Ҳо, хоҳарҷон Васток, хуш омадӣ, хоҳараки апаш, ина нав дидам, омадӣ. Соз, саломатиёт хуб, коракот созам, духтаракат созе? Вастокҷони апа, хуш омадӣ. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом, Баҳодур додарҷон, хуш омадӣ. Соз, саломатиёт хуб, коракот созам? Апаҷон, чун апаҷон, пага як видео нав партофтам, соб мекунед? Бале, хоҳарҷон, як рӯз гуфти, аёдам буромада и ба пеши ман наша, ки ба худо тоқитаи осмон меқапӣ, аёдам мебурояд, дидӣ, ба худо аёдам буромада. Хоҳараки апаш, иншолло, ки не ки дар комментариям бинавис, ки хуб ҳастен. Алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Меҳроби хастасадо, лекин нашинохтумтон. Меҳроб касе боше, хайр, хуш омадем. Сафеди сиёри аҷоиб ки мешавад, чорнабели, хоҳарҷон. Э, хайрате, Васток мега, Васток апа, олами мусиқӣ мега, садай ҳама. Э, мошоалло, беҳтарин, Баҳодур додарҷон. Насри чӣ хел, насрени, ҳама каса созен, хубакен? Дигар дӯстонам, Бахш Сити мега, салом алейкум, сози, хуби, насрени сози, апашка, як хушхабар, ман ҳамқа хурсандам. Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, насрени соз, саломатиам соз, додараки апаш, худат сози, бахтовар, саломатит хубай, коракот созам? Ку хушхабарта гап зан, ки морам хушҳол шавем, додарҷон. Апа, да ко ҳамиҷа даям ку, додараки апаш. Ҳама каса хуш омаден, шаби ҳаматон ба хайру шодӣ бошад, рӯзи якшанбе ба ҳаматон рӯзи бофароғат бошад. Олами мусиқӣ, салом, созӣ, додарон? Васток мега, яъне шоми душанбе ба ҳаматон муборак боша, яъне ки шоми душанбе ба ҳаматон ба хайру шодӣ боша. Ассалому алайкум, сози, хуби? Ман ира хондум ку, хушхабарта гап зан, ки морам хушҳол шавем, ки бахтовар. Меҳроби ҷу, ко гап зан, ту кистӣ? Ман тара нашинохтам. Мара ҳама ягани дига ҳар рӯз якшанбе бошад, дода, гап нест. Шаш нафар чӯя тад наменависад. Апай Олмонӣ, дар ҳамин номером смс бинавис кун ё дар Восток. Хоҳарҷон, чӣ дорӣ? Ма я имо буромадагай, намедонам, я сурати мардака кияй вай, намедонам. Ма я бор салом нависондум, хоҳарҷон, бо удалить кардам. Гуфтам, ами ҳастӣ, нестӣ, чӣ медонам, кӣ буд. Амрӯз шанбе, дуо кунем, ма кор буроем. Ай выходной, як ҳафта выходной кардам. Ай вақт чо кардӣ, корот, бачаҷон, бекорӣ? Насша қирбои азизами биё. Бале, Меҳроб, ту хусрави, ба фикри ман. Хай, ина ҳамин ҷоем, не ки яке яке менависам. Кӯдакҳоро хоб дорум, не ки ба наушникам гӯш дорумтон. Маска, маскаи рӯ чӣ хела, маскаи рӯ, Самираҷон, маска мондаг ё ки бемаскаи? Анамон номерода фақат Ватсап дорум. Ай, ӯ киягане, ман саломшро кардам. Восток апаҷон, сози худи Самира мега. Паго як моҳ мешавад бекорӣ мора, Меҳроб мега. Баҳодур акаҷон, сози нағзаки, Самира Сумая мега. Самираҷон, салом. Восток мега. Боҷа, мара бухон. Ассалому алайкум, Таҷикистон. Ва алайкум ассалом, боҷа, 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 хуш омадӣ. Хуш омадӣ, боҷа. Кӣ бошӣ? Хай, касе бошӣ, хуш омадӣ. Боҷа, мара бухон, ҳум лайк бигӣ. Бо Ҳокимҷон, ти додарак, ма садқа нашнохтум. Як номо мемонӣ, ки ба худо, дар ҳамин шаву рӯз, ба худо, ҳами як ақаллан як ҳафта, 2 ҳафта номотона алиш накунӣ, илтимос. Меҳроб Хусрав, созӣ, додарам, Самира Сумая мега. Оҳо, хайрат, ки паролома медонистай, апа. А бача, кадоми апата мегӯӣ? Ҳокимҷон, хуш омадӣ. Сози, саломатӣ хубай, коракот созанд. Апаи Самира, Баҳодур гуфтай. Алайкум салом, Меҳроб гуфтай. Охируш 28 14 маюм. Ба худо, ма кардам, Ватсап набуромад, даже бо нависондам дар онҷа, Ватсап набуромад. Я имо буромад, я мардак буромад. Ма чӣ медонам, ма аввал салом алейк чӣ кардам, нигоҳ мекунам, я мардакай, ӯ кӣ буд, намедонам, бо кардам. Апашка, навистагиома рафт ё не? Не, бахтовар наомада, бешӯхӣ. Кани бинам, оз як бор болоро бо нависондагӣ кубе мешава. Шукронаи худо, соз, панҷ видео ма 1002 ҳазор ва 3000 просмотр гирифта, лайкаш бисёр шида. Э, беҳтарин, Бахтовар. Агар не, Ютуб айхтай бихӯр. Муборакат бошад, Бахтовар додарҷон, ва қуллои баландтарин сазовор бигардӣ, додараки апаш. Саҳар мешавам, мехезам, мебинам, соат 6:00, лай сара тай курпа мекунам, бо мехезам, мебинам, абе чи дай вахш мега. Апашка, навистагиам рафт, вале хондум, додарҷон. Ӯ эфири апай казан теже буд, шодиҷон буд, баъд ҳамин хел ном мондум, аҳамият натиҳем. Охир ҳозир ҳамин шаву рӯз, бовар ки, ба ҳар хел номо медуранд, уже метарсем, Ҳокимҷон, додараки апаш. Муҳоҷирбача Баҳодур мега: каттар раҳмат, апаи Тахмина, ҷианако хубан, иншалло. Меҳробӣ мега. Сумая, э хонасӯхтаҳо, иқа номтона чи алиш накунед, наски боре алиш накунед. Самира мега: шукр худо, раҳмат, саломат бошӣ, апа, хуш бошӣ, раҳмат. Боҷа мега. И боҷара садқа нигоҳ ку бономша. Апа, ма як ҳафта пас алиш мекунам нома. Як ҳафта баъд, 2 ҳафта баъд алиш, як камакак ами Ютуб тишина шава, ба алиш. Дур. Алайкум салом, Вастон мега. Куртои миллӣ, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хоҳари миллӣ. Апай Васток, Баҳодур гуфта: ӯ мардака ноширгиш, ма имо надорум, ӯ ҷуҳнамар кӣ бошад? Ноширги мардак, ма чӣ медонам, кӣ буд. Ассалому алайкум нависондум, хоҳарҷон, хоҳарҷон гуфтам, сози, нағзе гуфтам, нигоҳ мекунам, я мардаки қирносбинӣ буромад. Салом боша, додарам. Самира мега: куртаҳо зури зур. Васток мега: марғон надорем ки дар чиё, сразу айбӯи потон мефаҳмем. Дар Даро аз хонатона ду Бахтовар мега: «Апа, вақти дароз кашӣ шидай ку, дураватан, апа, вақти дарозкашӣ шидай ку?» Ҳо, ака, бира дам биги, вақти дарозкашӣ шид. Ман специально намихел кардам, ки ту дароз накашӣ. Дурай ватан, Восток, зурум, зурум, куртаҳои миллӣ мегӯям. Ман ба Худо қасам, ба ягон канал, ягон одамам на ҳақорат мекунам, на танқид. Ман худма бо ҳамаи каналом шинос мекунам, ба кадомеш бошад. Не ки, Ҳокимҷон, ман намегӯям, ака, чи одамо тира намегӯем, просто як хел одамо ҳозир ба фикрам намедорои ютубон, ки намедони хабарро. Тира намегӯем, просто мегӯем, ака, ба ҳамон як номуд будро, ки бишносемад, барои мегӯем бишносемад. Салом алайкум, админка Салоҳ Исмоилов. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, додарҷон, нағзӣ, хуш омадӣ. Якборга дурай ватан ра дароз бикаш. Баҳодур мега: «Бо якта видео ман 1000 просмотр мегирам». Бахтор, иншолло, иншолло, додарҷон, мерасӣ. Додараки апаш ба наистоди, чӣ ҷавоб медод? Э, не, на, тарсидум, бинию қирнос, биниша дидим, биниш 3 метр. Аввал худаш, аввал биниш пайдо шид, ба худаш талхкаф шудим, ҷошта удалить кардам. Нӯҳ лайк. Ассалому алайкум, созин, хубен, тинҷин, дурустен, бардамин, ҳама каса муфид мега. Ва алайкум ассалом, алҳамдулиллоҳ, ҳама каса хубем, соз, нағз, бардам, бақувват ҳастем. Худака сози, нағзи, саломатиёт хубай. Додараки апаш, хуш омадӣ. Аҳли байт, оилат ҳама созанд? Хайр, нағз монем, боҷа мегам. Раҳмати Аллоҳ, Ҳокимҷон. Додараки апаш, салом, дастархони зебо. Ва алайкум ассалом, хоҳараки қандум, шоколатум, мармалотум, пахтақандум, баутим, сникерсум, хуш омадӣ, дастархони зебо, хоҳараки азизум. Соз, саломатиёт хуб, коракот соз, фарзандакот хубанд? Алайкум салом, апаи дур, Меҳроб мега. Ва алайкум салом, Баҳодур мега: «Апаи наздики ватан, зури, хубӣ, ҳолат хубе?» Васто мега: 10 лайк. Насим, зинда бошӣ, додарҷон, соз, саломатиёт хуб, хуш омадӣ, Насимҷон. Додараки апаш, ҳамсадо, алайкум салом мега. Самира Солеҳ, акаҷон, салом, созен, хубен? Мега: «Шукронаи Аллоҳ, шуморам созен, иншоллоҳ». Ки Васток, кани ключ мега. Имрӯз дурусти калид додан наметавонам, чизе хеле шиде, ки ман калид додан наметавонам. Насиб боша, айсар бо кубинам, як сурсу восстановить шава, агар бутонам калид дода, калид қатъӣ мешава, иншоалло. Калид чӣ балое зада, калид қар кардагай ма. Дигарон намедонам, мара ай нависондан, ман нависондану мешиносанд. Меҳробӣ мегӯям: «Зебо, хуш омадӣ. Ҳамон варақа бигир, дар бари номи ма панҷ хат бикаш, баъд пеши акам бар, бугӯ Восток бурида буд, шумо надидем». Восток мега: «Не, акиҷа медонӣ, ки ман як савол додагӣ, як чира ҷавоба додагим. Ба фикрам, ки ҳозир кадоме якум боша, ҳамон вай ма буридагим. Хоҳарҷон, худат медонӣ, шаҳр нест, ки ман дар байни одамо бугум». Дастархони зебо, хоҳарҷон, ҳамон варақа остаҳа бигиву ҳамон номи ма қати рост пеши муаллим бубар. Картама ба дар поёнаш чӣ кун, рақамоша бунавис дар ҳамон поёни номум. Ва нагуфтӣ, бина, бината, усу кун, бигзарем». Самира мега: «Мешава, алҳамдулилло, соз, хуб, раҳмат. Апаи олмонӣ, чӣ навигариё?» Ҳеҷ навигариё нест, Худо ба шукр. Навигариё ҳоли камтар бихонам, тамом шава, ба навигариё мегӯм. Ман душмани асосӣ биё, манам бихозанам, хонаш ду булак мекунам. Бахтовар мега: «Самира Васток гуфтай». Баҳодур, Самира гуфтай: «Дурай ватан, муфид, созӣ, камнамои наметовӣ», гуфтай. Апаҷони Васток, майлаш, апаҷон, дастархони зебо, гуфтай. Васток, кани, апаи зебо, куртаҳои миллӣ, гуфтай. Зебоҷон, сози, дурай ватан, гуфтай. Кани ключ, админка, чиба намети ключ? Ключ ҳозир неста, ман наметавонам, калид хеле шидагие, ки додарҷон, додан наметавонам. Насим, додараки апаш, ина бин, ягон кас калид надорад. Агар битавам, ҳамаам ёда калид метавам. Ман намедонам, ман бинависе, пуго менависам, пугои дигар менависем, бинависем. Ман жда чима соз кунам, барои чӣ хеле шидагие, ба насиб ба калид мешавад, иншоалло. Дастархони зебо, ҳе, гуфта. Баҳодур, апашка, калита кулич буд шидагия, каналта калидш буд шидагия. Бахтовар мега: «Ҳо, ҳам хеле шидагия чи?» Баҳодур, одамо киҷо шидан эфиру Дурай ватан мега, акай Баҳодур, созем? Муфид мега, худоро шукр, соз, шумо чӣ ҳол дорен, апаҷон? Дурай ватан дастархони зебо мега. Апай Оша, созем? Муфид мега, номи Самирара шинохтем ё эй мардум олами мусиқӣ мега. Нами Самирара шинохтем, эй мардум олами мусиқӣ мега. Ҳо, мешиносемуш. Зебо хубуш намеомадӣ. Васто мега, апаҷони Васто зебо гуфта ханде. Шукронаи Аллоҳ, морам созем. Дурай ватан мега, Муфид брат Баҳодур гуфта, чӣ навигариё, апай Оиша? Муфид мега, чува вақти навигариё нести, чӣ кор кардае ки баромадат кам шидай? Муфид додарҷон, акай Баҳодур, чо кардем? Муфид механда. Ба ҳафтаи дигара тайёр шавен, апаҷон. Васток дастархони зебо мега. Муфид, созӣ, додар? Самира мега, чаҳай олами мусиқӣ мега. Бача нестай, занай, хоҳар додарҷон. Навигарӣ ҳамин ки қатъи ҳамун боғчонам идгардак дорум. Дурай ватан мега, ичи гаштем, брат, сар вайр мега. Салом, созен, апаи Самира? Саломатӣ хуб, зиндагӣ на. Муфид мега, Муфид, иқа ҷавоб бинавис, ба фақат савол метиҳӣ. Васток мега, ҳама хубай дигар. Муҳоҷирбача мега, ана додарҷони апаш, албатта ки ҳама хуб ҳастем, мошалло, беҳтарин. Хуш омадӣ, ҳама азизони дилам. Апай Оиша, Муфид гуфта хандида, мара хоб гирифт. Апа, эфир рафтан мегира, нагира ягон кас тели вайронама. Мара хоб гирифта, апа, эфир рафтан мегира, нагира ягон кас тели вайронама. Гап нест, додарҷон Хисравҷон, зинда бошӣ, мошалло, додараки апаш, раҳмати Алло барои дастгирит. Бикши бирай хорамам, ҳечи намегӯям, додарҷон, ҳамешам кифоя, додараки апаш, инами барои морам кифоя. Чӣ хеле, апаи Васток? Муфид мега, шукри Аллоҳ, соз. Самира мега, шаби хуш, додар, мор газидара хов мебарад, безана не, рута сафед накун. Муҳоҷирбача мега, нав дар эфири хулиган будам, қатиш чолкаша кардем, нагирифтак шума. Воҳ, бача, дар эфири кӣ будӣ бо дурайвата? Апаи Васток, иқа саволу ҷавоб мекунем. Муфид мега, воҳ, беҳтарин мешавад, додарҷон. Апаи дурайватан ку, ҳамиҷа ждать ш дорум, ку ба бирам дроз кашам. Додаро, хоҳаро, аввалаш ки аввал худои бузургу меҳрибон наёраш, ма чӣ мекунам? Дуюмаш ки агар омад, иҷозат касе чизеш мега, ман ягон сухан намекунам, ки нагенаш бигенаш, барои ки ӯ бисёр одаморо ранҷондагия. Барои ҳамун марҳамат, чӣ кориш мекунем, ихтиёр дар дасти Бахтиёр. Акай муҳоҷир, нагирифтанум аку мега. Меҳроб мега, ман тамом дигар бар вай дунё надорум, аз вай ҳамаи блогерҳо ман 12 ҷойда нестам, просмотр и ман бисёр шида, насиб миллионда меравам просмотр ам, баъд мурғоя хонашона дубл. Бахтовар дублак мекунам. Муфид, дар видеои нави ман як комменти зур мон, марам мемонам дар каналот бо беҳтарин нависӣ. Васток, хоҳарҷон, ман дар болои чин биромад, ба худо ина гуфти, аёдум биромада будам, чӣ кунам, авқот кардеста будам, дига аёдум биромада ки бадаром ҷон, бахшиш, иншолло ки медарам, хабарат мегирам. Акай муҳоҷир, на ира хондам. Васток Баҳодур гуфта, ки шинохт Самирара? Вай зан нест, э мардум, мара бовар кунен, ма блок кардагим, ина дар канали дигарӣ менависам, мада нишон намета, и Самира асосӣ нест, ман шинохтам, ин дига одама, эҳтиёт бошен. Настройка канал мега. Баҳодур ака, хирагӣ мегӣ, кира мегӣ? Самира Сумая мега, чизо. Апаи Васток, майлаш, ягон чизи зур менависам, гап нест. Муфид мега, муҳоҷир бача хандида. Бахтовар, манам мешиносӣ ку. Васток мега, э намерам, агар ӯ ягонта биёя агар. Меҳроб мега, Суҳроб, илтимос, бас кун ҳамихелӣ гапота. Дурайватан мега, ман ҳамиҷаём. Дастархони зебо мега. Ма борин подписчик ҳо намеёбем, касе коммент мона, то ма комментша намонам, дилам қарор намегира. Васток мега, Васток, нашинохтам. Бахтовар мега, и пирхари настройка кӣ бошад? Бо дар куни Астағфирулло. Дурай ватан, ман роста мегӯм, бовар кунед, настройки мега. Апай Восток, ай комменти беҳтарин кордор нашав, Самир. Биёен, бас кунем, ака, илтимос, биёен, бас кунем. Иҷа ҳози саволу ҷавобо мешавад. Биёен, бас кунем. Худованд касе боша, чизе боша, ҳамаша медонам. Иҷа ягон гапи безеб нарафтест, ки бигӯем, ки хай, иш бача, иш духтар. Бигзор ки бача боша, бигзор ки мардак боша, бигзор ки пир боша, ёш боша, барои мо фарқияте надорад. Инсоне гапҳои беҳтарин задистед ҳаматон. Биёен, настроениёро вайрон накунед. Настройка шумо аввал худатон муаррифӣ кунед. Мо апай Самираро мешиносем, шуморо намешиносем. Муфид мега, настройки нашава, ки нишонат бутун духтарӣ. Самира мега, бо ҷанга дар кор нестай. Дурай ватан мега, Самира, шарм накардӣ, ҳақорат кардӣ. Настройки канал мега, настройки ту дӯстон медиа, аку ту Самира да часпидӣ. Бахтовар мега, салом алейкум ба аҳли эфир. Баҳодур, касе беҳтарин нависа будам, ки 40 секунд тамошо кардагия. Дунёи забон мега, Васто мега, салом, салом, салом ба аҳли эфир. Ва алайкум ассалом, дунёи забон. Муаллим, муаллим, хушомадӣ як бори дигар. Шоми душанбе муборакат бошад, шоми душанбе ба хайру шодӣ бошад. Додарҷон, хушомадӣ. Чӣ ҳол доред, ҳама каса? Дунёи забонҳо мега, алҳамдулилло, ҳама каса хубу бардам, ба қувватем. Додарак, апаш, худат чӣ ҳол доред? Саломатитон чӣ хел аста баъди эфиртон? Ва алайкум салом, хуш омадем, устоди гиромӣ. Чизҳои муфид мега. Барои мардакори як ба як мегрезем. Меҳробӣ мега, ва алайкум салом, устод Меҳроб мега. Хай, худтон медонед, ман просто гуфтум, эҳтиёт кунед. Гап нест, додарҷон, раҳмат барои хабар доданат. Додараки апаш, настройки канал, ай ин сипас эҳтиёт мешавем. Апай Вастод, 100% дуруст. Яке ки мега, Муфид мега, устод салом. Васто мега, Суҳроб Ватанов мебошад. Напурс дар настроении одамо. Дурай ватан мега, апай Вастод, ман беҳтарин менависем, не ки то охира тамошо мекунам. Баҳодур мега, салом, Меҳроб. Дунёи забон мега, салом, Васток. Дунёи забон мега, Суҳробай, настройки апа. Дурай ватан мега, бале, шинохтум. Васток, эфирот ҳӯй шид. Бахтовар мега, мо алҳамдулилло соз, шумо чӣ ҳол доред? Камнамо шидед, устод мега. Садои Зарафшон, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, садои Зарафшон. Соз, саломатӣ хуб, коракот соза. Хуш омадӣ. Ҳамон соле ки ҳамин канал кушода шуда буд, дар эфирош ғайри ҳар думон ҳеҷ ки набуд, ки марам хута намешиносум. Васток мега, муаллим, сози хуби, дига ҳама хубай. Муҳоҷир бача мега, устоди муҳтарам, иншоалло хуб ҳастед. Меҳроб мега, 11 лайк айноми ма. Апаҷон, зинда бошӣ, лайкат қабул шид, лайки ба ҷони дили мондагит қабул шид. Хуш омадӣ ябодга. Садои Зарафшон, жалоба роӣ кардагим буд, шид. Васток. Бахтовар мега, ин настройка бо кияй? Баҳодур мега, жалоба роӣ кардагӣ будум, шид. Васток. Бахтовар мега, муҳоҷир бача, хубам, шумо хубен? Дунёи забон мега, Баҳодур, ҳама ранги худут нест, акам, шӯхӣ. Хуш омадӣ, Баҳодур. Додарҷон, якта буд, якта мемон. Не, ай ҳамон рӯзе роӣ кардӣ, 3 моҳ нашида. Васток мега, хуш, муаллими беҳтарин. Дунёи забонҳо мега, муаллим, чӣ хеле бураму рекламата бихону. Васток, кадоми канал ҳӯйшид? Бахтовар мега, пирхар, ту намедонӣ, ки Ленин чӣ гуфта буд? Гуфтагие, ки ҳар кас гӯи худша бихӯра. Фаҳмидӣ? Самира, хай, шида ки дига мо гуфтан гиранохи. Хай, мо медонем, мо бигзор ки мардак бошӣ, бигзор ки мусафир бошӣ, бигзор ки майна кампир мусафир бошум. Хай, ягон гапи ноҷо назадем ку. Беҳтарин мешавад. Дунёи забонҳо мега, барои чӣ мегӯем? Барои ҳамо реклама де ман худ мехонам. Ту нанавис охи, ман худ мехондум. Гап нест. Касоне ки мехоҳанд забони хориҷӣ ва Забони хориҷа, аз ҷумла забони англисӣ, русӣ, туркӣ ва дигар забонҳо омӯзанд, марҳамат, ба канали мо ворид шавад. Марҳамат, дӯстон гиромӣ, хешу табор, додаро, хоҳаро, дӯстои қадрдон. Имрӯз Дунёи забон чӣ кадай, рекламаша ина мондай. Имрӯз рекламаи имрӯзаш: касоне ки мехоҳанд забони хориҷӣ ва забони хориҷӣ, аз ҷумла забони англисӣ, русӣ, туркӣ ва дигар забонҳо омӯзанд, марҳамат, ба канали мо ворид шаванд. Марҳамат, касоне ки забон омӯхтан мехоҳанд, ба канали Дунёи забонҳо, муаллими беҳтарин ворид шаванду забон биомӯзанд. Забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Марҳамат, ба канали муаллим. Апаҷон, ин лайки канали апама мондум. Нек дилон, э, зинда бошӣ, лайкат ба ҷони дил қабул. Саломату сарбаланд бошед. Дунёи забонҳо мегам. Э, мирғ, падарат, падар налат ку, биё. Бо кира мегем? Кӣ буд? Бо ки та мирғ? Мирғ кия буд? Кӣ буд? Бо чӣ шид, нафаҳмидам. То ҳозира зарари ман ҳеҷ каса нарасида. Ман намехоҳам ягон каса ранҷонам, лекин сари маро вайрон накун. Ту фарқш чӣ? Бигзор мусафеди. Бале, хоҳарҷон, беҳтарин ена гапи мара, сухани мара гуфтӣ. Бигзор ки касе бошем, бигзор ман кампир бошам, бигзор ту мусафед бошӣ, бигзор дигар дигар чизе бошанд, самое главное, дили касеро наранҷонем, анамун беҳтару хубтара. Не ки кӣ буду блокш каде? Аввал маро бигӯ, ӯ кӣ буду блокш каде? Чӣ нависондагӣ буду? Паймон буду? Васо гози туро хоната ду булак мекунам. Бахтовар мега. Бахтовар кира мегӯӣ? Некдилон, ҳозирашда дар бораи забони олмонӣ чизе гуфтан наметавонам. Кира нахну? Апай Самира, бихо, бигард ай шоти лели. Баҳодур. Устод, ҳамин духтарам 2 сол ба видеозвонок дарси туркӣ мегирифт. Як сол шуд, бас кардем. Кӯдак аз ёдаш бироварда. Мехоҳам як муаллими русӣ туркӣ ёбам, лекин пул надорам. Меша бизана дизлайк мон. Молодец. Хонаи ма се булак кай. Бахтовар мега. Бахтовар, чӣ ба кира хеле гуфтӣ? Мурғо, дӯстон медиа, ҳамин канал қатӣ мон дизлайк. Бахтовар мега: ба хости Худо тарафи Олмон мақсади рафтан дорам, барои ҳамин ҳадди ақал таҳкурсӣ доштан дар кор. Бале, додарҷон, забон донӣ, ҷаҳон донӣ мегӯям. Барои чи дар вақти раҳматӣ падари мо мегуфт, ки бихонен, бихонен, фарзандо, бихонен, ки забон омӯхтан беҳтарин чиза. Забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Хор намеша, мегуфтем, мо куҷо мерем, ки забон меомӯзем? Ба Худо, инакози забон намедонем, азоб мекашем. Ich weiß nicht, гуфти гапҳои олмониё, ки ich weiß nicht, забонро намедонем, азоб мекашем. Ба хости Худо изон накаш. Дӯстон медиа, чӣ ба бо дар куҷо омадагия вай, ки чӣ кардиса? Э, нобуту шохин занака, басш кунек, нобутш дигар гапёра. Мондаанд гира. Аку бунавси, ҳашт одаме. Восток Лайф аз Восток аз дар Восток Лайф аз дар каналҳои туркӣ ё касони туркӣ дарс метан, барои обуна шавед. Эфирҳои бепул ҳам доранд. Восток, ами интернета би ҳастай, забони, мисол, туркӣ, русӣ, забони Любой забон ҳастай, хоҳарҷон, через интернета метавонӣ дарс гирӣ. Хайр, ман рафтам хоб кунӣ. Ҳамиқа хоболум, ки гап нест, хоҳарҷон, зинда бошӣ, бира хоба бизан. Салом, 14 лайк, апаҷон, шумо нағз, ҳама нағз. Раҳмат барои лайкат, Мақсуд. Неки 14 лайк будагаму пештарако дидум. Ба ҳар ҳол, хайр, раҳмат барои лайк, додарҷон. Агар наҷиқида бошед, касоне ки наҷиқидан, лайка зебо. Сағираи кӯча, апаҷон, лайки додаратонро қабул кунед. Бо ту ки, Сағираи кӯча, чанд лайк монди, ки лайкта қабул кунам? Интихобот муборак боша ба ҳамагӣ. Бахтор, раҳмати Аллоҳ барои интихобот гуфтанат. Ва мо ҳам дорем эфири забони туркӣ барои навёдгирон ва аз китоби Истанбулю аз Ютуб видеоҳои русӣ, туркӣ, русҳо дарс метаҳанд, дунёи забон мегӯям. 13 буд, ман дуромадам, ба ҳозир 16 шудагӣ. Нест, додарҷон, зинда бошӣ. Салом алайкум ба ҳама, Марьямҷон. Ва алайкум ассалом. Маем Хисрав, додартон. 17 лайк бигирен, апаҷон, зинда бошӣ. Марьямҷон, хуш омадӣ. Соз, нағз, саломатӣ худа, коракот созам. Саломат қабул, лайкат қабул шид. Ҳама каса хуш омаден. Ай, мардум гиҷӯ шидан ҳамааш. Апай, Самирара хоб буд чи? Самираи ҷун, гиҷодаи? Тез тез гум шем, ҷои зана ки теҷа Ютуб нест, як диз мондум, ҳақорат мерам. Зиқ нашин, суҳбати ширин одамои эфир. Хуш бошӣ, апаҷон. Устод, як кӯшиш мекунам, агар нашид ба шумо мешавад дарси индивидуалӣ гирифта бо нархи арзон. Восток мегӯяд: «Ёв, чамалаков, ҳаминҷа ёв, ёв, ёв». Намешавам ҳамои чира, рекламара ёв ёв қати бихонем, ки муаллим барони аҳли ислом. Ва алайкум ассалом ва баракат ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадӣ. Салом, ғарибон, додараки азиз, аз бари боло бугзар. Самира, Марьям, Самира гуфтай. Салом, ғарибон, чой гуфтай. Ҳамин духтарак твой рай каналаш куҷо шида бошад, намедонам, бахтор. Кадоми англисӣ, русӣ ва олмонӣ, узбекӣ, озарбойҷонӣ ва туркӣ, арабӣ донистан хоҳад, биёед дар канали ман обуна шавед. Видеои нав аз синфи 1 то 15 дарс мегузаронем. Бахтовар Давлат, ва алайкум салом, хуш омадед. Баҳодур мегӯяд: «Салом, ғарибон, чай» гуфтай. Хуш омадед, азизони дил. Салом, 18 лайк. Мақсуд Нуров, зинда бошӣ. Раҳмат барои лайк, додараки апаш, миннатдором. Голос ма гӯш кардӣ, Самира? То доставкаш ҳамаш туғрӣ шид, мешавад ё не? Марьямҷон мегӯям. Восток Лайф, ман бо нархи арзон дарс намедиҳам, ман бепул дарс медиҳам, дунёи забонҳо мегӯям. Оҳ, дари додарам садқа, дунёи забонҳо, ки ҳамин забони немисира ёд бигирӣ, ки марам бе ҳами бепул, бе ҳичи дарс ки чӣ кор мекунам? Аку чанд рӯз ҳамада часпид, имрӯз навбати ма буда, ки гапҳои хубш гуфтам. Низокашӣ чи, Самира мегӯям. Ғарибон, кофе гуфта. Дунёи забонҳо, шумо фикр карда дидем, барнома мекунед ё не? Бахтовар мегӯям: «Ин робот аз кор мондааст, чӣ бало?» Ғарибон мегӯяд: «Устод, дар ин замон ҳама мисли шумо дилу гурда намекунад». Сағираи кӯча мега. И пирхари лизмона бо омадай ку, Самира мега. Апаҷон, бо ду каналам даромадам. Зинда бошӣ, додарҷон, мо беҳтарин кор кардӣ, раҳмати Аллоҳ барои дастгирит. Не, и хел намешавад, 40 минут бо видеозвонок, ки кӯдак серьёзно қабул кунад дар мега. Дунёи забонҳо, шумо агар розӣ бошед, ҳар думо барнома кунем, Бахтовар мега. Бахтовар бародар, бале, фикр кардам, вақтҳои бениҳоят танг аст, ҳоло наметавонам. Дунёи забон мега. Мардум кӣ мехоҳад аксия духи, шампун, собун, тел, гель душ аз Орифлем равон мекунам, доставкаш ҷояш приз мондагӣ, Марьямҷон мега. Ина бо ба инаш омадам. Меҳроб, Меҳроб, хуш омадӣ. Ба худо, худити ҳамун бо мегум. Бахтовар, як коммент мондум, бепул мегзаронад, тез бирасад борот, Самира мега. Сағира кӯча, аммо янга манаку, иша як созиш кун, як дизлайкш мон. Марамҷон мега, сӯзаки додари апаш. Киҷо дамону басток, Бахтовар мега. Дар болои барф, дар болои барф. Апаҷон, иҷозат аст, ма рақам монум, ки амо янгат гира, ма адена гап занам. Е, додарҷон, иҷозате, мо ба рақамҳои шумо чӣ кор дорем? И болои телефон айхтун, ай марҳамат, ҳақорат мекунемш, рақамаш мемонем, меёренш, ами болои телефон дар кузуш мемонед, ракш мемонед, ихтиёр дар шумоя, додарҷон, ӯ кори шумо, ма ягон сухан намекунем. Ма дигар ай 77 рангш бизорам, ма кадмуш. Ё акама мегум, мегзаронаш, Марьямҷон мега. Да ту ҳасте ку, ҳамура бигзарон, мондагиша кай тура дидум, метум, мегзаронӣ, Марьямҷон мега. Тоҷикбачаи ошиқ, 20 лайк мондум, беҳтарин ба пеш бар хонуми зебо, забони ширин. 100 лайка мемонемам кама ба пеш аз номи Давлатов Бахтовар. Зинда бошед, додарҷон. Агар ҳам бовар дигар тарсам, намедонам ки кия рост дигар. Ба ҳар ҳол касе бошед, раҳмати Алло. Бигзор ки дизлайк монда бошӣ, не ки беҳтарин сухан кардӣ. Ака, барои чӣ мегӯм, хеле ки намешиносӣ дигар ки кия. Раҳмати Алло барои лайкат, Бахтовар додарҷон, зиндаву сарбаланд бошед. Айтрам чени машид, Самира мега. Бо иҷозати шумо ман рафтам, аку апа, дурост кашидам, пагоҳ кортам. Э, дизмона имож дадорум, агар одам навис. Меҳроб мега, на зиёд шид. Майрамҷон мега: «Ёв, ёв, чамалако, апаҷони олмонӣ, ман мебурам, чунки вақти хобам шид. Дар ахир як рекламаи қизиқ кунем, ба ҳазур хоб». Баъд дар охир чо бо нагуфти? Ёв, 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 ба ҳамин суханҳо тамом. Ака, ман рафтам хобкунӣ, ба шумо иштиҳои гапзанӣ бугӯ намегӯям хани. Апай Дурайватан, шаби хуш. Баҳодур мега: «Не, намерава, шаби хуш, апаҷон. Бояд маву шумо ранги ӯ набошем, душман, апаҷон». Ӯ диз хушрӯй ку. «Апаи, шаб зан хоб, апаҷон», Самира мега. «Болора шерма бихон, апа». Воҳ, дар киҷо шер нависондаи? Бо иҷозати шумо ман рафтам кубе. Шер дар киҷо? Раи Россия кудур омадаи, мардаки зур, намерам, апаи, мара мебара мардаки зур, мебара мардаки зур. Дизмон жду мега. Болора шер мехондум. Ӯ дар изоруш ридай, ай куҷо зан мезана? Самира мега: «Хай, хоби хуш, ман рафтам, ки камтар мазам гирифта». Майрамҷон, майли, хоҳарак, апаш, зинда бошед, гап нест. Бирен хоб, бирен, хоҳарҷони азизу гиромӣ. Ва шумо шаби хушу хоби бароҳату хобҳои раҳмонӣ. Киҷот мебара, апай дур? Бародар мега: «Чӣ медонем, киҷош мебара?» Ба зур, ба зур будесаиш, киҷош мебара, намедонем. Кори базурӣ, гапи базурӣ киҷо боша, намедонам. Ки Дурайватан бигӯ, сари деги оши ба нур омадаи, мардак мега: «Бихӯ ба зур». Баҳодур, ҳолам намедонӣ дроз. Дурайватан мега: «Апа, ба Ютуб эфир?» Ҳо, ба Ютуб, апаҷон. Мо дӯст гуфта қабулш кардем, не ки дӯстӣ хиёнаткора худо ба ҷазоша тия. Бале, додарҷон, мо дӯст не, мо додар гуфта, мо бача гуфта вая қабул кардем, не ки вай зан будаст. Занам не, голубой будаст вай. 22 лайк мондум, ба пеш, зинда бошӣ, бобоҷон Давлатов, додарҷон Бахтовар, раҳмати Аллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Э, чӣ ба бо дизлайк? Намедонам. Боз ҳамун кира гуфтам, занг бизанем, як дар алоқа бирояд. Аз номи Давлату Бахтовар медонам, додарҷон, зиндаву сарбаланд бошӣ, раҳмати Аллоҳ барои лайкот. Апаи дур, Баҳодур гуфта: «Алайкум салом, худо, хуш омадӣ». Меҳроб мега: «Кадоми комментаримону?» Бахтовар мега: «Кадом баъза комментаримон?» Ва алайкум салом, як нукта дурай ватан мега. Як нуқта, хоҳарҷон, соз, нағз, саломатиёт соза, коракот созан, фарзандакот созан. Хуш омадед. Бошам дар чойхӯрӣ буру рафта. Барфой меборам ку, имсол чӣ мекунем? Ама киса созем, нағзем, як нуқта мега. Алҳамдулилло, нағзем, худо ба шукр. Худат соз, фарзандакот созан, шукр Алло, нағз, раҳмат, хуш бошем, апаҷоно. Як нуқта мега. Шукри худо, шумо хуб ҳастем, иншолло. Меҳроб мега: «Шукронаи Алло, созем, восток» мега. Апа, як нуқта. Ва алайкум салом, хуш омадӣ, Баҳодур мегӯям. Бахтовар, як умр ту канали мара наёфтӣ. Васто мегӯям, Худоҷон, на соз чокади, Худо ёфтӣ ягонта янгамона хадаҳаш бигӣ охӣ. 24 лайка мондум ба пеши номи давлат. Бахтовар, зинда бошӣ, додарҷон. Раҳмати Алло барои лайкат. Худованд айти шумо розӣ бошад, Бахтовар додарҷон. Хуш бошед, бародар Баҳодур, як нуқта мегам. 24 лайк. Ассалому алайкум, созен, хубе, саломатиё хуба, фарзандо хубан, апаҷон? Худованд ҳамеша хурсанду саломат бошен, апаҷон. Э, мошалло, беҳтарин додарак апаш. Алҳамдулилла, мо созем, Худо ба шукр. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, додарҷони қадрдон. Соз, саломатиёт хуб, коракот созан, Исмоилҷон, бачаҷонот соза. Хуш омадӣ ябори дига. Очаи гили неста имшав? Як нуқта басас мега. Очаи гили кие бо? Очаи гили Бахтовар поставить кард. Васток, ту кие? Нашинохтум. Ҳоли мо тара мемонду. Алайкум салом, Меҳроб мега. Ва алайкум салом, хуш омадӣ, додарҷон Исмоилҷон. Хубӣ, нағзӣ, иншоалло. Марам нашинохтум, кӣ? Бахтовар охе. Бахтовар давлат ҳамсоя ду булак шид, шамол шид, дарахт ғалтид, ҳамсояра хонаш ду булак шид. Бори мо созиш кардем, гуфту. Худованд соз бошед, апаҷоно. Исломига раҳмати Алло, шуморо инчунин. Очаи гули, очаи гулияй ку? Очаи гулӣ нест оли, дар пушти парда ҳаму давлат. Бахтовар, ҳаму давлат ҳо, наму хонаи дубулака мегуфт ку, ҳамсоян шамол шид, хонаша дарахт ғалтид, хонаш дубулак шид, бо ма созиш кардам. Ӯ мара намешиноса. Васто кадомин васто ки як духтар буд, жалборое кадом. Бахтовар мега, бо ҷанга не, дуҷанг нест ку. Душанбе, Таҷикистон. Ассалому алайкум, аз Тоҷи омадам. Ва алайкум ассалом. Эҳе, ай Тоҷикистон омада бошӣ, хуш омадӣ. Сози, нағзи, саломатӣ хубанд, коракот созанд. Додарак мешавӣ, ба фикри ман. Дар Тоҷикистон чӣ гапу хабаре? Ҳама очаи мара надидӣ, мерафтӣ, айно ма саломаш мегуфтӣ. Душанбе, Тоҷикистон. Очама ёд кардам, бира кам-камаки хабараш бигӣ, додарҷон. Бахтовар, ҳо, ба ман дар канали ту жалоб роӣ кардам ку, ёд дорӣ? Восток мега, соати мо вақти саҳарӣ шидеста. Душанбе, Тоҷикистон. Хай, баъд чӣ хел кунем, ак вақти саҳарӣ шидеста? Майли, ҳамун саҳариам шида боша, бира очаи мара хабар бигӣ. Восток 88 жалоб роӣ кардам, ҳаминак мегӯм. Бахтовар мега, апа, 26 лайк. Э, зинда бошӣ, додарҷон. Не ки ҳама очама бира хабар бигӣ, кироями лайк башава. Хада телевизор кун, чи хӯро тамошо кун. О, ба ман 89 та дар роӣ кардам, Исмоилҷон мега. Майли, хай, дар паноҳи Аллоҳ бошед, апаҷон. Но хоб дорум, бо миём, иншоалло. Майли, дараки апаш, зиндаву сарбаланд бошед. Хобои раҳмонӣ, шабои хуш, раҳмати Аллоҳ, худона эҳтиёт кунем. Апа, як нуқта ҳеҷ ка нагирифтакум, қатъи дизмон маслиҳат мекунем, всё равно вай номус надора, ягон хонагишона тиям ба занӣ гир. Адрес битен, иншолло, насиб бошам, мерам. Чаро не, апа? Охи мо мегӯем, ту адреса медонӣ, додарҷон? Куҷо бибишин? Ком чи гирё набошам? Гирёна? Э, барои ҳама. Азизам, бозор курбача будам. Так жарко. Лучше вентилятора мепроварда мемонам. Э, ҳа, и чӣ гапат инҷа? Исмоилҷон, куҷо нав омадӣ? Як нуқта мегӯяд, Раҳмон Тобакои Раҳмонӣ, Исмоилҷон Восток мегӯянд. Чӣ ба аз ман якта бисёр жалоб роӣ кардӣ, ҳоли 90-ум жалобам роӣ мекунам. Восток мега, бахтовар, хайр, хобҳои хуш ҳаматонда да, апаҷоно. Исмоилҷон мега, раҳмати Аллоҳ ба шумо низ. Хобҳои Раҳмонӣ, апа, арӯси ман ба аккаунтҳои безеб гаштеса, дар эфирро куртош гирифта, сараш додар, ту кӣ бо сару шупуш задагӣ кофте? Ширки коро сару шупуш задагӣ, агар ту, додарҷон, ҳамуро айму шупушҳои сараш наёй, агар шупушҳои сари ӯро чо мекунӣ ту? Вай вози лешава, бо нагӯй, очаи гулирам мегирум. Як нуқта мега, Восток, апаҷон, раҳмат, зинда боши, Худованд саҳари хези настроение соз боша. Исмоилҷон мега, Худованд нигаҳбонат. Исмоилҷон як нуқта мега, ту нагуфти 88 роӣ мекунам, боҷа будам. Ӯ сараш пушт задагӣ, мега, маро кофтаистамаш. Исмоилҷон, омин. Восток мега, апаҷон, як нуқта, хов омада, наметавонам нависта. Исмоилҷон, додарак, апаш бира, ки айтреза напарида балои тумоне, бо тура гиҷо ба қаб мекунем. Як нишонаи дига ҳам дорад, поҳош бу мекунад. Ӯ дига ҷои чӣ надорад, додарҷон, ӯ ҷои обод надорад. Чӣ хел поҳош, як поҳош не, ӯ тамом чӣ шидаги, просроченный, просроченный. Ҳамиҷа чанд шупуш, ҳаминҷа чанд шупуш, ҳаминҷа чанд шупуш задай ку, бин дар байнҷо набошад. Ноширги коротон хаб кунед, ки мурдум айхандара. Ҳаминҷа чанд шупуш задай ку, бин дар байншон набошад, яке мемонад. Меҳроб бародар, ман шӯхӣ надорум. Охи, додарҷон, медонем, мо туро намешиносем, ака намедонем, ту медонем, шӯхӣ надорӣ. Охи кияй вай, номша биги ақаллан. Шупуш иҷа шупуш задагӣ бисёра, ма ҷумин, ту кира мегӯӣ? Меҳроб бародар, ман шӯхӣ надорум, аз усуру хусуру хуштомани сони хуштоман инсони хубам, аз хусуру хуштоман инсони хубам, хусуру хуштоманам инсони хубам. Душанбе, Таҷикистон мега, ку гуфтанӣ, мо ай хонашон зан нагирем. Диле кира хунук наку, гуфтеса буд, апаю хоҳарша мегирам. Вай тиреза мепартоянд, берун нагу, берун нагу. Мега, ҳар шаб қатъи кӣ гап мезанӣ? Навис, навис. Тоба, аккаунтҳои чизои авратӣ қатъи омадеса, воҳ, хунаворуш кунум. Ту ҳамун кира мегӯем? Ӯ чизои занако ҳама дар пешонӣ ваян, охи дар пешарушу бо текси лавош. Бо тексилаво шидай ва тоба кардам, астағфирулло. Дигар бо текса чӣ мекунам? Душанбе, Таҷикистон. Шумо кие бешху? Мо шуморо нашинохтем. Кирмахорачӣ нест, медонам, брат. Занакишум бугу, усушама иҷоза додагим, ки бахт ман иҷоза додам. Бахт Баҳодур додарҷон бигӯяд. Душанбе набоша, хуштоманта. Душанбе набоша, хуштоманта, магарам бигирам, агар одами худо бахшиш. Апаҳо, гап нест, додарҷон. Ман гуфтам ку, эфир айхтуна мара шарманда кадай. Ҳамсоюда гашт, ҳамсоюда гаштқалам носкардуша носша бикаша, ором наметона. Бахш хай бите, акам хуштоманта. Чо мекунам? Тоба кардам, худо, осақол пайдо шида, зангир пайдо шида, битешиҷа занг. Дар эфире ки маву Душанбе бошем, биёяд, бинад, ба фикрам, худаш худша мекуша. И Душанбе не ки, бовар ки, бахшиш несте, брат, дар ҳаққаш дуои хуб кун. Додарҷон, ту касе боши, ту айрӯям шупшошу айрӯяму пешониш чизои клей кардагӣ дар пешониш далавош агар наёвӣ, мо дига ҳечи гуфта наметонем. Мо ту мумкин айму пешонишу айму лавош биёвиш. Набошад, ягон хайсунгул надорӣ, брат? Саломи немисиш бирасон, савоби дунё ҳамун зани девнат пайдо мешавад. Забон апаи Ширин, ман рафтам, саҳар барвақт мехезам. Майли, васто, хоҳарҷон, дар амони Худо, Худованд нигаҳбонат бошад. Буда бача, ту чӣ хеле буда, ки тура бурдӣ, тура саҳата саҳат бурдӣ, дар кубтош споридиш, хелиш кардан ё ки чӣ хеле буд? Ҳама гирифташ, агар бисёри, бовар ки, ҷазираи тура мебовардам. Биёен, ҳами додарон дар ҳақша дуо кунем, ки ҳамун зани чиша биёвад, пуштзадагиша биёвад, ба наздикаш бибарав, лечение ш кунав, созиш кунав, шояд ки дигар ҳами короша накунад. Апай Басток, шаби нағз, апа Баҳодур мегӯяд. 27 лайк. Салом алейкум, Роза. Ва алайкум ассалом, хоҳарҷони азиз. Қанд, шоколад, мармаладум. Хуш омадӣ, лайка қабул шид. Созӣ, саломатиёт хубай, коракот созанд ку. Биёяд, бари боло бигзар. Тоба, охи админка нафаҳмӣ, да и ҳамо арӯси дизлайкмонша мега. Охи фаҳмидам, гуфт ку, дизлайк мемона, гуфт, вайрон шидагия, гуфт. Охи мега, ки ма ӯ да куптошам хел шид, мега. Охи наху, одами чира соқа бубарӣ, да куптош битӣ, баъд девнаш кунад. Ва алайкум салом, хуш омадӣ, Розаҷон. Як нуқта мега, мега, ӯ арӯси ма соз буд, даму куптошам хелиш карданд. Ӯ ҳаму соз буда, гирифта бурда, куптош да спурдеш. Не, гуфта, чӣ хел мо ай Ленинский районем, ӯ куптошта надидани тамошо рафтем, ки маъқул шида. Ядур Ноширги кора бира додар хоб ки бахто пишти механдара. Не гуфта чӣ хел мо Айленский районем. Ӯ кӯбдошта надидами тамошо рафтем. Ки маъқул шида ки як ду рӯз хор рафт баъд рехт. Эҳе. Созен хубен ҳама каса роза мега алҳамдулилло созем хоҳарак апаш худат соз саломатӣ хуб хуш омадед. Хуш бошед апаҷон як нуқта созен хубен апаҷон роза мега. Хайр мадам ман рафтам ховои инглизки ҳамада. Раҳмат додарҷон зинда бошед. Худо ина аку хушдоманша мара мета Душанбе Меҳроб мега. Ана аку додарҷон бепарво зан ёфтӣ дига. Метавонӣ дига зан ко нарави ягонҷо. Ина мо ҳама янгаи дасти рост, ина болои чи да курпоҳо дам буда ина баҳодур. Порат болои курпоҳо дам мешина. Чӣ мегӯянд? Дар қаб мешавад, чӣ мешавад? Ҳамамон ҳастем ҳамҷа додарҷон, агар зангир бошӣ шукр хуб будем иншоалло ки хоҳарҷон як нуқта мега ва апаи Роза ва алейкум салом хуш омадӣ баҳодур. Арӯс ютуба ридеста. Хая ки ба ридан мегира чӣ кор мекунӣ? То ёфтан та ки ридан мегира ба ки ёфти кумша медӯзӣ. Тавба. Хуш бошед Роза мега. Худом хуштоманшам хуштоман чо кардед мардум лайка зер кардум. Воҳ бачаи нав зер кардӣ чӣ хуш омадӣ додарҷон. Э додарҷон инҷа бо як хушхабар ина бо и додармон ай Тоҷикистон буда мегӯм бира мо очаи мара хабар бигӣ мега аввал арӯси мара биёвем шпши зада да эфиро рида гашта да ютуб рида гашта мега ҳамура биёвем мегӯм охай як ҷо биёвем ура ки биёвем мо худмон кунша медузем ки дигар нарина навигари. Муфид хуш омадӣ як нуқта мега ҳамин админка овозотон ширин ман аз эфир рафта наметавонам. Э бахтовар зинда бошӣ. Раҳмат чизои муфид хуш бошед дӯстони гиромиқадр. Муфид мега пат биёвум э додар ба худо ту ки шори масти ту чӣ бира хора дай Душанбе охи дар ин вақт соат чанда бира хора бас ка гилира бигирӣ намеша. Даҳанша суперклей додарҷон вақте ютуба ки рид дигар ҷоша. Ено ширги короте. Апаи олмонӣ э субҳоналло иёра биёхе апаи олмонӣ гуфтем як хушхабар баъдан мегумтон чӣ бошад. Охе на хушхабар ини шавараш пайдо шида. Ҳозир бе ҳамин гапи Баҳодурро бихонам. Ба ҷои э ноширгитон қатӣ астағфирулло ноширгитон гуфтам бахшиш ноширги гапотон ба ҷое бугум ноширги гапотон нашава ки қатӣ медӯзӣ э субҳоналло. Дар чӣ корат кунам ай дасти ман чӣ меояд? Апа худа ҷои ма дар бошӣ худ мебара инами неву ина ту ина ман неву ина ту. Хай апаҷон э апаҷон мегӯм додарҷон ман чӣ медонам хоб мебара намебара. Тимболи вай пушт задагиш буда як чизи тоқи бисёр охи нако амро кофта бигарди дигар. Хуштоманам одами хуб гуфта хуштоманам одами хубай гуфта ба ӯ девнара чӣ кор мекунӣ девна бузни када ура то меои сарша шипшоша тоза мекунӣ то чӣ мекунӣ ки ҳе хуб умре ки мегзара. Бахтовар брату дизмон шуд додистем ки диз намонад дига. Душанбе э ноширги коро гуфта дига. Душанбе зани шупушзадагӣ дани момент арӯси шаҳри ман дигар намехонам ба худо гапотона. Кунша мечаспонем, анамун тари мекунем. Ҷон, худат соз, саломатият хуба? Аҳволпурсӣ кардум, ба фикрам нафаҳмидӣ. Ма да чизи ханда нафаҳмида, хоҳарҷони апа. Зинда бошӣ, хоҳарак ме. Мошаалло, хуш омаден, ҳама азизони дил. Сухтерам, ай хандара киштерам. Бахтовар, чанд солаи, бародар Муфид мега. Худо аку ба мара гули хисрав, ба худо киштим, ай хандара бас куни аку. Бовар ки тоба кардам, астағфирулло. Курта пӯшонда будааст, ман успеть накардам. Меҳроб мега: ман 28 сола, Муфид. Бахто, эфир часпида, ба худо часпидагия эфир. Дилноза, Сабрина, куя борам, вайфая бимурдагия. Тоба, ҳа? Маматаки. Биаят, овум биёр ба ди. Чӣ гап аст? Субҳоналло, наханде, ба худо ки дар шумо успеть ш накардем. Магарам ҳами очаи гулира бигирӣ, як нуқта мега. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хоҳараки азизам. Созӣ, саломатият хубай, бачаҷонат соза? Хуш омадӣ, хоҳараки азиз. Созен, дило созум, худакат созӣ, хоҳарҷон. Хуш омадӣ як бори дига. Апа, як нуқта кӣ бо худои шумо шид? Муфид мега: салом алайкум, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Питер як нуқта мега: салом алайкум, апашка Дарвоз. Ва алайкум ассалом. Эҳе, и додараки дерина пайдо шидай ку. Сози, саломатият хуба? Як рӯз дуромадӣ, Дарвоз додарҷон, салом алейк кардӣ, эфир часпидагӣ буд, натонистам ҷавобот бутам, навистам ҷавоб, дигар буромада. Додарҷон, соз, саломатӣ бигем, марам бихандам. Ҳоле бишин, механдӣ, хоҳарҷон. Апаи оила, хуш омаден. Созен, хубен, апаҷон? Ёра намебари, бачаҷон, якша. Ва алайкум салом, набираи бобош, хуш омадӣ. Баҳодур мега: Меҳроб Хисрав гуфта хандидай. Саломат бошед, апаҷонаки як нуқта, оилаи тоҷик. Роза, шукронаи Алло, соз, раҳмат. Шумо созен, хубен, оилаи тоҷик? Ҳама гулай. Боря, хуш омадӣ, Боря додарҷон. Соз, саломатиёт хубай? Раҳмат, бобои Баҳодур. Оилаи тоҷик мега: чӣ илоҷ, дигар роҳ надорум, маҷбурам хел кунамаку. Меҳроб мега: хови раҳмонӣ ҳамада. Раҳмати Алло, додарҷон. Бахтовар омаде. Муфид мега: апа, охи хай, додар, ба иҷа моро чӣ мегӯӣ? Иҷа мардума девона када насиҳат мекунам. Ӯ ҳамаи медуро як гапҳо менависа, як коро мекуна. Субҳоналло, чӣ дора? Соҳибдарак дора, надора? Питер ака, Питер пака хан, Питер пака, хандидан гир, бо фаҳмидӣ, бо механди дуюмбора. Баҳодур мега: хуш бошӣ, апаҷон. Накун. Роза мега: бобои Баҳодур хандида як ки оилаи рӯза ку ишқи дурӯза буд, якрӯза буд. Хисравҷонаи апа як нуқта фақат медроя ку. Ай мо аввал молиш мекунем, баъд соиш мекунем. Ба додар, Душанбе, Тоҷикистон, ҳамин зантам ранги худат. Боря мега: дар эфирои ду ду шабои нақш шумо да ҳамакаса панотон бар Худо. Раҳмати Алло. Боря, очаи гули хуш. Баҳодур мега: Дарвоз як нуқта мега: очай гили янгатай. Боря мега: во бо бо иш мега: очай гили янгатай. Иш бу ки буд, бо янга янга дора. Эфир час. Апа, ку даҳани мара наковем. Э, субҳоналло, додар, хай, бахшиш мепурсам, додарҷон, ина мебахшӣ. Хай, рост мегӯм, хаму зантам ранги худай на соҳибдарак надора ки биқапаш, як ҳамара ҷазир када. Даҳани тира чӣ мековам, додар? Мо чизе ҳаст, ҳамуро ҳақша мегирем. Қайсингилтон хобан чи, хобан чи нестан? Оилаи тоҷик мега: рост мега. Восточная гиҷода ки Розаҷон хоҳара мо ҳам часпидеста. Питер. Маиҷа иҷа сида омадам кофтанӣ. Питер, маиҷа чида омадам кофтанӣ. Додарҷон, нами мегум, хитам соқ ҳастӣ ё нестӣ? Бош бизана. Даи телефон рафтеста, соатша нишон додиста даже. И соат нишон намедод, имрӯз соат нишон додиста. Ироза ту хешои васгилш мешава ба фикрам. Оря бачама мча гӯя, барвақт зайни карда будум, уже дер кардем. Меҳроб мега, Қайсингулам хонашон ҷудо ҳай аймо, апаҷон. Оила ма як мо як хестум, дидам эфири апам рафтеса, баъд омадам. Айхандар овозум гирифте, това. Раҳмат, дӯстони азиз, қадрдонӣ мекунед. Мошаалло, беҳтарин шахсоне ҳастем, ки қадри маро медонед. Ҳамата дӯст медорум. Шуморо дӯст гуфта омадум, апа. Ба мо замони душманӣ кардем, додарҷон? Мо ягон сухани безеб нагуфтем. Уха мегем, умро намеқапи, сарқапаше, сарҷилабше, чише меган, намеқапи, шохиш пушош да ай сарш да чун гиҷош зада гузашта рафта. Оилаи тоҷик, тарафҳои мо биё. Оилаи тоҷик, тарафҳои мо биё. Народный нагорный ё нагор ӯи Душанбе гапта соз навис. Мегам, мо шуморо дӯст гуфта омадем. Рустаю стонаю гуристона ки нигоҳш намекунӣ охи. Ман соз, хоҳарҷон. Оилаи тоҷик ма бурам сихел бифаҳмум, апа. Биё, чӣ хел бифаҳмум? Ма бурам хоб кунам, биё, хел бифаҳмум, апа. Нафаҳмидем гапта, додарҷон. Боря ки ту оилаи тоҷик мега, ана аку и дафъа натури хоб мерам. Меҳроб мега, дар зиндаву сарбаланд бошӣ, мошалло, додараки апаш. О, восточная кухня Қайсингулм мешавад. Қайсингулш буда, дидӣ. Раҳмати Алло барои дастгиритон. Ҳама каса, азизони дил, хуш омадем. Касоне ки мерен хоб, мерен, хобои раҳмонӣ, шабои хуш. Худованди бузургу меҳрубон то саҳара зиндаву саломат аз ҷогатон бихезен. Ба бо бешухи та ҳамои ки ҳамун зан ши, чи шуш нести, ту зан ши, ба фикри ман. Раҳмати Алло барои беҳтарин суханотоне ки немисад боварӣ надоштем. Роза боря, додарҷон, занакҳои шаҳвардора дар кор нест ягон суханҳои пасту баланд задан. Ино ҳама занакҳои шаҳвардор ҳастанд, додараки апаш. Нисбати занҳои шаҳвардор ягон сухани ноҷо назанем. Не, ростӣ, ман фикр кардам, бачаин охирон вақто бахшиш мега. Не, ин Қайсингили кия? Восточная кур ям як хоҳарак доштем, хесе буд, киҷо шида вай, бирафт Тоҷикистон чӣ эфиро ба ки бо два братья киҷо шида. Я савол метавон шуморо, мо хоҳаракмон бедарака киҷода бошанд? Ягон кас амура дар ягон эфир дидад ё не? Ма бовар ки чанд рӯз шид дар эфири ман намебинамш. Дар эфир, дар ягон эфиро надидамш, ростӣ. Сухтум айхандара, худо бошигра. И додармон буд, и апамон буд, и якамон буд, и зани ҳамун одам буд ё шуш буд, ки киҷо шид? Чӣ соткара бироварда буда. Эҳе, и додарҷон, ту ҳама тарафа рехтагӣ будай ку. Иқа пур мечаспа эфир, ба худо мечаспа. Ай сар рӯи битумаш ма. Ман фарзанду шавҳар дорум. Бас кунем, иҷа шиносшавӣ меоем. Ҳама одам бар ин апаву хоҳар гуфта, якдигарра дастгирӣ кунем. Бале, хоҳарҷон, чӣ намекунад, яке одамизода мешавад, ягон шӯхӣ мекунад, ягон чӣ мекунад, ҳеҷ гап надорад, мефаҳма. Номашон алиш кардем барои ҳава. Алиш карда, имрӯз эфир дошт. А че номаш? Ба худо, биге ку, ман намедонам, дар эфирам иштирок. Ине додарак мусӯхтагӣ. Апа, ҳамун зани чизоткат агар биёвум, мераву чай мара хабар мегирӣ? Баҳодур, ба худо, ваем эфирам хушрӯ рафтест. Агар часпидагӣ боша, загрузка мерав ку, то мехӯра, то мехӯра. Неки эфирам ина соат нишон додеста, шаш одама ина сообщение. Раҳмат, додарҷон. Додарҷон, мешавӣ ту, ҳамон одам мешавӣ. Хак, ба ҳар ҳол касе боша, ягон сухани безеб нагуфтӣ. Раҳмат, додарҷон, шӯхӣ кардем. Ягон шӯхӣ ноҷо карда бошем, бахшиш, просто шӯхӣ мекунем, додарҷон. Шӯхӣ кардӣ, охи вай гуфтӣ, мо шӯхӣ кард, сахта раста боша, бахшиш. Ай мара пур часпидеста. Кам кам яке яке гап не. Чӣ бихай, ма бинависам. Гап нест, Душанбе оилаи тоҷик мегӯям. Охи шинос ба он маъное нест, ки ай наздик ё ки бо бобо бихӯрем, просто как ҳамватан. Додарҷон, занакҳои шавҳардор на как ҳамватана, на как нами эфирода. Ассалом, додар, ака, мо ҳамамон як модара, як падарем, ҳамамон апаву хоҳарем. Агар ки қадри якдигарра бидонем, иҷа нест. Ино ҳама шавҳардорен. Кардагӣ номашона апаҷони админка. А оилавӣ дар Россия кардагия. Субҳоналло, ҳамин рӯз маро дар саб боша ки, иншалло, насиб боша, мерам сезони калуча, як калучаш мегирам, мерам, модаратона хабар мегирем. Э, беҳтарин кор мекунӣ. Аку ӯ пир шуда, ӯ калучҳои резинӣ тура мепӯша, пош дар мекунад, пош дар замин дахани калуш намепӯша. Пешакӣ мегӯям, ки часпидеста ку, даст бардора. Баҳодур мега, часпидеста. Охи ами эфирда мегум ман. Не, эфирда не, немхе. Апа, соз, нақс, тамом. Эфирда ҳечи ҷои чи нест. Марҳамат, ина хатит хафа мешам. Воҳ, дар додаракам садқа. Дар ҷо нависондӣ? Чаро негуфтам ку, насиб боша, мерам сезони калуша. Мегум ку, калуш намепӯша ӯ. Ту кампири чи, кампири боевой айвай, поша хунук мезанад, ку борон нараса. Гап нест, боря, додарҷон, оилаи тоҷик мега. Қатъи собуни зоғутии Душанбе Тоҷикистони. Душанбе Тоҷикистон чи? Ай ҳама часпида. Иринка мепӯша. Ай саррӯи бутум чӣ мегем? Қатъи овози баланд гапат бизанам. Платформа мепӯша, платформа. Сар ҷун задан бар ҳар даре, сад ҷун задан бар ҳар даре, худо пушаймон ёфтам. Бар ҳар саволам посухе танҳо зи Қуръон ёфтам. Ҷустам биҳишти гумшуда дар кӯи ину он, басе осоиши ҳарду ҷаҳон дар кӯи имон ёфтам. Э, хоҳарҷон, беҳтарин, мошаллоҳ, як як сарбаланд шед. Бобои Баҳодур гуфта хандида ҳама. Хай, ҳамада шабои нағз. Раҳмати Алло боря, додарҷони апаш. Шумо дар низ хобакҳои раҳмонӣ, шабои нағз. Хуш омадӣ, додарҷони апаш. Ай сар, ай сар кун, бисёр часпида. Боря, дизлайк ёфтум бо имрӯз. Беҳтарин, як нуқта маълумай, дар имон наздикем. Мегӯй, бикшимаш? Агар биге бикшимаш, ма бикшимаш. Воҳ, воҳ, э, хаб куне ки як одам пайдо шид. Воҳ, салом, хубен ҳамакза? Ва алайкум ассалом. А хоҳарҷони апа, ту соз на, коракот созан. Хоҳарҷон ҳасти, бачаакот созан. Дар ҷои, мошалло. Чӣ арӯси ҳаму дизлайкмон? Созем. Тоҷикистон, саҳар сеза ба пагоҳ шикор будрум. Майли, додарҷон, шумо да барори кор, барори шикор. Хай, шабои хуш, хобои раҳмонӣ. Раҳмат барои шӯхирӣ. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Мора пуаро айгӯята филм асай, фақат дар ҷустуҷӯям хеле одамое. Ма аями рӯзи воратан ма пуаро мешавам барои худат, хоҳар, додарҷону дар ҷустуҷӯи зани шипишзадагии шумо мешавам. Душанбе дама обуна шавем. Сӯзи даҳанбоз, вкусняшки домашний мега. Чи Таҷикистон мега. Ана диди, беҳтарин сухан кади. Шукри Алло, созум, шумо чӣ ҳол дорем? Вкусняшки мега. Мо ҳам созе мега, яъне ки э часпидагӣ айсар бикунам ё ки беста? Эх, худои меҳрубон, ҳама каса хуш омадем. Субҳон Алло, хандидем. Додарҷон, як платформа бихарам, очама бира хабар диги. Ма бовар ки ба пишти ҳаму зани девнаки ту мешавам. Ма ай эфиро иқа қафо мондаме. Оҳ, ту дар чун гиҷои, дар гиҷои, бовар ки чун дар гиҷо мегардӣ, апа. Ма ҳеҷ када обуна намешам, апа, то арӯса наёбам. Як дасти дуо мебардорем, аввал дуо мекунем, ба чизотка дошта, арқавара буда, ҷингивара буда. Дилноза хова. Эфирора бини, олами гулистона. Иҷа боз зан кофтесан, иҷа зан мекуван, иҷа шу мекуван, иҷа зан шидияну мардако занак шидияну занако девна шида, мардако як қисмаш девна шида. И апай гуфт, сӯзон тарбуза хӯрда накардем. Дӯсто, бахшиш мехоҳам, ай ҳаматон як чӣ гуфтанем. Шаҳри Тус ҳамада диз мондеста. Хай, чӣ корш кунем, диз мондеста, мондам гира, ҳеҷ гап надора. Арӯси ки гум шида? Арӯси ном ай хоҳари ма ховаче, ин амо арӯси Душанбе. Ҳурмати модар касе кард, то ба охир хор кард. Яктаи беҳтарини бо чӣ наисондаи? Пӯшоша тоза мекунам, чизоткаша лечение мекунам, мехонамша, ҳама ҷоша маҳкам, ҳама ҷоша маҳкам мекунам, сварка қатӣ ба обунашавиро сар мекунам. Фаҳмиди? Э, ноширгӣ кура, додаре Баҳодури, гапҳои додармоно хондесаи чи? Ия би чӣ наисонда? Чи ба пан привет из Таджикистана. И чи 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 ки 85 привет из Таджикистана, Душанбе, Таджикистан. Кани 85 привет из Таджикистана. Арӯс ши зан ша, ядам зану мега, ядам арӯсу мега. Ман нафаҳмидам бозӣ. Ҳоли ма дорум, вақт намеёбам сарма бихорам дар дими документҳомон, ба худо. Кун. Онон ки кӯҳан буданду, онон ки кӯҳан буданду, онон ки наванд, ҳар як пайи якдигар якояк бишаванд, бас ба кас намонад ҷовид. Рафтанду равему ай паси мо бо меоянду мераванд. Ирам мавори ле и дизлайк ки монда, ҳамқа дизлайке мемонанд, ки бовар ки ҳама дар хеле аҳвола. Мошалло, апаҷон, як нуқта роза мега. Майли, и эфир амиқа причаспи, ки на комментошам меша хонда, на гапота фаҳмида. Беҳтарин, апай нуқта. Хай, бестема, рафтум.